ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш.tj. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашто мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона қатъи маълумотош дар номераи имо ба ҳисаби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастае, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиса кунем. дар имо ба ҳисабтон марҳамат, рафтем. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза ҳастае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, дар ҷамоати Фахробод гуфтага ҳастае соҳибшон. ноҳияи Хӯросон, ҷамоати Фахробод. ҳамагӣ 20 сотиқ замин ҳастае, ки 10 сотиқша бурида метиҳанд. инҷа замини ҳамвор аст дӯстон, ки бо фикр накунед ки инҷа ягон кӯҳ ҳастае. инҷа кӯҳ нестае, просто хали тепача ҳастае. пушти хонада замини ҳамвор ҳастае, ки 10 сотиқша бурида метиҳанд. об свет дорад, одамо зиндагӣ дорад. инҷа маҳаллаи яъне ҷои деҳаи навбунид ҳастае, ки уже одамо зиндагӣ доранд. такси омадан мерад, яъне ки мошин дора ва роҳшам ҳастае, ки мисол кадаги ҳастанд. дӯстони азиз, метавонед ки инҷара замина гирифта ҳам хона кунед, ҳам ё ки ягон мағоза кунед, барои ки дар инҷа вале ягон территорияда магазин кадаги нест. як бизнеси тайёр ҳастае, ки метавонед ки шумо мағоза он кунед, барои ки якум одам шумо мешавед. замин ҳуҷҷат дорад, сертификат дорад. главани маҳаллаи навбуниёда инҷа кӯҳ нестае, яъне ки ҳамин хел камтар обшим тепача дорад. пуштошда замини ҳамвори кушодай. 10 сотиқ замин ҳастае, ҳамагӣ бо нархи 60,000 сомонӣ ҳастае, ки боз арзонтара мешавад. ин ҳамин рақамошу рақамои расмӣ ҳастае, пасияни кор мекунад ва дар рақамошунам ватсап пайваст доранд. номерои расмӣ ки кор мекунад ва нархи замин ҳамагӣ 60,000 сомонӣ арзон мешавад. марҳамат, тамос гиред. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Гурёт гуфтага ҳастае. аз канал мегӯяд боло ҷойгирае. агар ягон маълумотшо нафаҳмидем, бештар маълумотша занг зада аз соҳибашон пурсен. ҳамагӣ 6 сотиқ замин дорад, ки 4та хонача кадаги ҳастае, ки якта временка, гирдаш полни ход маҳкам, як временка, анҷомхона, ошхона баня ва хона бо ғишти пухта карди омода шуда. кришаш тайёр ҳастае, фақат дар треза, рангу бор, шкатон ҳамин хел корро мондагиае. аз канал мегӯяд ба насос мегӯяд об овардагианд. дӯстони азиз, ки хона хай ҳамин ғишти пухта карди омода шудааст, ки ҳамин шихудуш хела расход уже кадагианд. боз ним камаз дигар шебен, сайн калон, ҳамин хел чизо камтарга дорад. метавонед ки бо ягон стройка дигар кунед. дастфирӯшона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 125,000 сомонӣ, ки боз арзонтара мешавад. кадоме ки сумкати мегирад бо арзонтара мекунем, мегӯяд соҳибшон. ин рақамошон ҳастае, вавилон кор мекунад ва дар рақамошона ватсап пайваст доранд. номери Тоҷикистона пасияни кор мекунад. кадометон ки мехарен, бештар маълумотша аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш дорем лайкотон нагузорем, фаромӯш накунед ва силкаи навора палисаш кунед. кадометон агар ягон хонаи фурӯшӣ, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, марҳамат сурат маълумотшо рекунед. мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, дар деҳаи будёни нав гуфтага ҳастае соҳибшон. боз такрор мекунем, ноҳияи ҳамадонӣ, деҳаи будёни нав. ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки дудар хона кардагии тайёр, як калидор, об свет ҳастае, хобания, оғӯли 7 метра ва каҳдони 6 метра мега дорад. ҳоҷатхона ҳамаш қоидаби кадаги ҳастае, ки даруни хонаҳам ремонт дорад ва ошхона баня, ҳоҷатхонаш ҳамашон ремонт кадаги ҳастанд, яъне ки 100% бе ягон камбудӣ. гирди хона полни ход маҳкам, дарахтони мевадиҳанда дорад. таксиҳо мегӯяд то пеши хонара мебиёд ва такси аз пеши хона мегӯяд то района меравад, яъне ки обшим ҷои хуб даста мегӯяд, ягон мушкилӣ намекашем. дастфирӯшона мегӯяд мефурӯшем бо нархи 130,000 сомонӣ, боз арзонтара мешавад. хонаи навсохта омода уже барои зиндагӣ. дудархона, пеши хонааш битон, болош ва хеле навех дорад, ки барои летни мисол ҳам барои борон чиз.
ҷои хуб дорад. Мега хай дар рӯзаи нав часпондагӣ ин ҳами рақамошон ҳардушон кор мекунад. Якум рақам Мегафон Тоҷикистон аст кор мекунад, WhatsApp пайваст дорад ва дуюм рақамошон 918 аст ки инашам кор мекунад. метавонед ки аз ҳамин рақамо дига маълумотша гиред. 130 000 сомони конкрет одамони харидода арзон мешавад. Марама дига маълумотша гиред. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар деҳаи Гарав гуфтага аст. соҳибшон бе ниҳоят мегӯяд ҷои хубда. ноҳияи Ёвон деҳаи Гарав ҳамагии 8 шотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 дар хона кардагӣ тайёр аст ки 3 дар хонаш ремонтҳои замонавӣ кардагӣ ва 2 дар дигаш ремонтош пурра нест. главни обсвет ҳаст. ошхона ва ҳаммом мегӯяд дар дуруни хона, яъне ки ошхона қатъи баняш дар дуруни хона аст ва ҳоҷатхона қатъи анҷомхонаш мегӯяд дар берун. хоб ремонтҳои замонавӣ кардагӣ гирди хона пол ниҳод маҳкам дарахтони мевадиҳанда дорад. дӯстони азиз қариб 1000 дона дига мегӯяд смен блок дорад ва 10 ё 15 та дига мегӯяд страпилам ҳаста мегӯяд соҳибшон ва дига шифир бояд дига мегӯяд сталбаи 12 метра мегӯяд аста инашам қатъиш метиянд. даруни хонаҳо маш ремонт кардагӣ кришаи нав задагӣ гирдаш маҳкам дарахтон обсет главни ҳамаш қоидавӣ. хай десе хона чи хеле кушода аст арзанда нархшам қимат нест дастфурӯш мегӯяд пул дар пурай мефурӯшад бо нархи 175 000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. якум рақамо аст рақамои Тоҷикистон аст пастияни кор мекунад 90 ва дуюм рақамошон номерои расмӣ аст ки инашам пастияни кор мекунад ва дар рақамошонам имо WhatsApp пайваст доранд. рақамои Тоҷикистон ва рақамои Россия ҳардаш кор мекунад. кадоме ки наличи сумкати мегирад арзонтара мешавад. хонаҳо ҳар як кадомашон яъне ки 3 дар хонаш ремонтҳои замонавӣ кардагӣ, 2 дигаш яъне ремонти средни. хай бисёри баъд такрор намекунем, кадометон ки мехарем занг занем бо арзон кардан метиҳад хона ҷои беҳтарина маромат айдаст натиҳем. панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бухта шаҳри Қурғонтепа дар ноҳияи Вахш гуфтага аст савхози кирфи якум кӯчаи ПМК гуфтага аст. соҳибшон боз такрор мекунем шаҳри Бухта ноҳияи Вахш кирфи якум кӯчаи ПМК ҳамагии 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 дар хона кардагӣ тайёрае ки обсвет ҳаст ошхона баня кухни документҳои хона ҳаста мегӯяд техпаспорт дорад яъне ки холӣ хоб срочно мегӯяд пул дар кор мефурӯшад бо нархи 200 000 сомонӣ ки боз арзона мешавад. ҳамагии 5 дар хона аст ки яъне ки ҳамаш хай тайёр нест, яъне ки барои зиндагитон 100% мешавад. баъзеҳош ремонтҳои замонавӣ кардагӣ, баъзеҳошон мисол шкатор ҳамаш тайёре, фақат рангу бор мондагиае. гирди хона маҳкам алиш намешавад то қад суми холӣ мегӯяд ҳамагӣ бо нархи 200 000 сомонӣ ки боз арзона мешавад. ошхона баня кухни ҳамаш ҳаста. хоб ин ҳамин рақамошон аст кор мекунад. кадоми шумо ки мехаред аз ҳамин рақамо дигар маълумотҳои пурраша гиред ва WhatsApp-ам пайваст дорад. хонаи арзон аст айдаст натиҳед маромат занг занед. дӯстони азиз мегзарем ба қисми квартираҳои фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар райони Фирдавсӣ назди бозори Корвон лаби роҳда. духонага квартира аст ки дар 14 ошёна қарор дорад 64 квадрати метр. агар хоҳем сехонага мекунем. боб свет таъмин аст ошхона баня кухни термиз ванна калидор ва ремонтҳои замонавӣ кардагӣ. обшим квартира тайёр аст барои зиндагӣ кардан. лифтам дорад кор мекунад. поён мағоза аптека ва бозор дар пешош яъне масҷидам наздик аст. лаби роҳ ина бо суратҳои аз дуруни дом берунам ҳаст. дастфурӯшам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 300 000 сомонӣ боз арзонтара мешавад. ин ҳамин рақамошон аст Мегафон кор мекунад. кадометон ки мехарен бештар маълумотша аз соҳибашон мегирем. боз такрор мекунем ки нархи квартира 300 000 сомонӣ бо арзонтара мешавад. маромат тамос гиред. дӯстони азиз шумо дам агар чунин хонаҳои фурӯшии квартираҳо заминҳо ягон техника ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан бошад маромат сурат маълумотшро мекунем дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бухта шаҳри Қурғонтепа дар назди автодром гуфтага аст соҳибшон. духонага квартира аст ки дар 4 ошона қарор дорад 48 квадрати метр.
бо свет таъмин аст ошхона баня кухни отдельный ва ванна туалет мегад отдельный ҳастай. Яъне духонага квартира се хонага кадагиам мегад дар 4 ошина 48 квадрати метрай. Главни бо об свети доимӣ таъмин аст ошхона баня кухни термис калидор ремонтҳои хуб дорад. خب دوستان عزیز خیلی درون خونه ها میگد مثال هر یک کدامشون 20 کوادرات مثال هر خیلی تقسیم کردگی است آبشیم 3 خونگه کردگی است نزدیک افتادرو شهر بختر همگی با نرخ 300,000 سومانی فروخته می شود ارزان تر میکنن این همین رقمشون هم مگافون است کدام تو که میخره 3 خونگه دوستان عزیز با ارزان تر می شود بیشتر معلومات های پوره از صاحبشون با شما چه خیلی کوارتیر از زمینی که ماشینی که در کار کی باشه در کامنتر نایسید ما جدا کرده پیشکشتون میکنیم فقط شما هم دستگیرتون فراموش نکنید لایکتون نگذارید و سلیقه نوارا در واتساپ ایمو پادیساش کنید هشتم کوارتیر فروشی نوبتی است دوستان قرار دارد در شهر دوشنبه در پایتخت رایون سینا طرف پرافسای پشتی گن پرکاتورا گفتگی است صاحبشون نزد خوابیاور دو خانگه کوارتیر است که در دوی ماشین قرار دارد دو میز آشنا است با آب سفید تامین است آشخانه بانیا کوخنی دارد یعنی با همه چیز چوراش گفتگی است صاحبشون خانه میگد همش ریمونتش 100% است درون با درون واننا توالت یک جویا با چیز چوراش میگد میفروشیم دستفروش را میگد فروخته میشد با نرخ 340,000 سومانی کدامی که با اگر که نلیچ سومکتی میگیرد ارزان تر میشود خیلی با چیزی چوراک فکر در دروش مثل خلادن استرال ماشین کانسنر ترمیز آبشیم همه چی داشته خب بعد جوشم نازد میگد پشت گن پرکاتورا و نزد یوور پرافسایوز رایونی سینو این همین هم رقمشون مگافون است کار میکنه کدامتون که میخره زنگ زده بیشتر معلومات از صاحبشو گیرین دوستان عزیز ما تمامی نمود رکلام را میکنیم اگر شما رکلام موندن خوین یگون خونه زمینه کوارتیر یگون مثال فیرما چیزی که برای رکلام داشته باشین معلومات صورت و معلومات در ما روی کنیم ما در ویدیو آینده فروشته میگذاریم اگر یگون واریانت یگون دیگه واریانت داشته باشین یگون رکلام دیگه خیلی داشته باشین خوین دربارش گپ بزنید با ما تماس گیریم ما با شما فهمونده میتیم در این موضوع نوار همین خونه های فروشی بود تا ویدیو آینده خدا نگهبان همه شما